салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо дар бозори Кормоним, бозори пеши якм дарвоза не нулевой дарвоза меган бари Корвонсити хати медроем. ҳаминҷода паплинои нағз омадаи фабрични ё сангдоран. паплинои сангдор чанд та расетка дорем бра? чанд расетка дорем айё? ҷоши додарем чанд? 6 расетка. ина якм расеткаш ина якми камтарак ё сангош сваровский ана ё простой сангош хеле анака ака сангош простой мекзава чи простой хай сангош одитаран неки хшутаран ака сваровский нестан нархш 70 сум либосш 70 сумони ина ҷада озма расеткоша шуморо нишон метам. И материалш чия? Доинга чия? Силинга? Ранги доингория мулоими зур будааст. Гавсаки хубе мулоимай. Неозма расеткош ҳамаша шуморо нишон метам. 7 та расетка? 6 та расетка. 70 сомон либосш. ина марҳамат бибинед. ина касе ки даставкаш дар кор мешава гап мезанам мо даставка дорем. Просто сангош ё фабрични ё хчун задаги нестанд. Фабрични анам хеле мадам шумо бибинем ки баъзи одамо заводской меган ку неки ё фабрични ана фабрикада тайёр мешаванд. ина марҳамат светош касе ки мехоҳад барои даставка мо даставка дорем тамоми ҷо. ами касе ки намера мехара якмин одам мешава ки мехара ёра ё наома дина омана ака и бори дина дромадам ин ҳам имрӯз дромад дина овардан имрӯз бировардан. ина шумо вақте ки ҳамира мепӯшен якам одам мебешен ки паплени сангдори фабричнира мегирӣ. тамоми ҷо даставка тамоми шаҳрҳои россия мо даставка дорем. метавонем ки заказ кунем. ина бо як бор дигареро нишон метавам. 70 сомон нархи ҳамиҳо. ина ё шикай дига ҳай ина ахиронош 7 та расетка ҳастай. метавонем ки срочно заказ кунем. якм шида ҳамиёро шумо мепӯшем ба ина сангошон фабрични ҳай сангошон сваровский нест неки соза хеле намекананд ранги самодельни хеле самодельни нестанд. марама касе ки мехоҳад барои даставка мо даставка дорем тамоми шаҳрҳои россия. бохи сарбаланд бошем бо мо ай дига ҷо навор мегирем шуморо нишон медем. нами сияшам бо нахстарай марама заказ кунед срочно заказ кунед. инҷода мо бозори Кормон даем рияди пажарка тарафи дасти рост меоем рост ба рости як нулевой дарвоза. ҳаминҷода як дукон ҳастай чизои арӯсӣ дора. ира чӣ мегӯянд шӯи барои помбарх барои учаи арӯс будастай барои учаи арӯс. инҷода камтарак ҷа ториктарай и бардови свечай бардови свечай нахай чӣ сангош фабричниян аҷоибот зур. ин нақшон чандия нақшон чанд 150 либосш будастай. инҷода хай нами шумо ина бинед ки ҳамаи расеткош ҳастай неки ҷошон ториктарай. вақте ки ҷо ториктарай инами фақат барои учаи арӯс меган фақат инаиш бо чорни принсиш будастай. касе ки даставка мехоҳад занг мезана барои учаи арӯс тайёр кардагӣ мондагиам мегирем мерем ҷа. инеҷа савзш ҳастай бо хай цветош бисёра. инеҷада сирхош ҳастай ина бо бардови ҳастай бисёра обшики чиёш бисёра. ина расветкош бисёра. касе даставка дар кора мо даставка мекунем бо дига ҷо сиёмка мекунем.